салом алейкум дӯстони азиз, номи ман Аюб. Агар ёрдами шумо набоша, ман зидди ин фашисто, яъне остаткаи Абдуллаи Нурӣ ва Қувватфи предател кори ман пеш намеравад. Шумо бояд имрӯз мара дастгирӣ кунед. Чӣ хел? Ту медонӣ, ҳаст дар байни шумо ки дастгирӣ мекунад экстремистову террористоро. Лекин ту хаб мекунӣ. Занг мезанӣ, просто мегӯ ки байни мо дар хеле одам ҳаст. Вақте ки ман мегӯмад запуска гапоша ёки видеошка, мада хотя бы 10-15 секунд доказательства дар кор аст. Фарқе надорад дар кадом территорияи Российской Федерация бошад или ҳам Сибир. Биёин аҷояшем. Мо имрӯз зидди кофирро барота бурдесем. Назарати ислом ба ном ки номи ислома ё пасдадагӣ бидан и пас задесан. Дидесен худо. Биёин аҷояшем. Зид ин шакало бояд мо барота барем. 2024 мо бояд решаи ин ҳаромзодора бояд мо қок кунем. Ман интизори занги шумо ҳастам, ҳамватанони азизам. Имрӯз эфир аст, 1 соат пас. Бубурен минини хутуна гап занем. И через WhatsApp, и через YouTube. Фақат ба пеш. Мо миллати тоҷик ояндаи хуб дорем. Дар ҷое бошед набошед, саломат бошед. Сабр. ҳамаш хуб мешавад.